хӯрок ва омӯзишӣ аз ҳисоби корфармо пардохт карда мешавад. Як бародар аз Россия омад, дар мигратсиони картаж работа карда. Ман гражданин, прописка надорам ва яъне учёт намондагиам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк гузориро фаромӯш накунед. ба касое ки доруҳои гиёҳӣ дар кор бошад, видеоро тамошо карда ҳатман заказ кунед. Ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. Барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус доруи ватании мо бо номи Паҳлавон. Инчунин доруҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо Шифофармо бошед. Муҳоҷирони тоҷикро барои кор дар Федератсияи Русия даъват кардам. намояндагии Вазорати кор муҳоҷирати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия муҳоҷирони тоҷикро ба кор дар ширкати Аякс дар ноҳияи амури ин кишвар даъват кардааст. ба гуфтаи манбаъ, дар ин корхона битонрезии бом ва корманди умумӣ лозим мебошад. маош бошад дар вақти қабул кардани кор аз 130 000 рубл оғоз гардида ва дар як моҳ 2 маротиба пардохт карда мешавад. яъне боз аз идам зиёдтар маош дода мешавад дар ширкати Аякс. хароҷоти роҳгиро аз ватан то минтақаи фаъолияти корӣ, гирифтани иҷозатномаи кор яъне ки патент ва маблағи ҳармоҳаи он, ба қайдгирии муҳоҷиратӣ, ҷойи хоб, хӯрок ва омӯзишӣ аз ҳисоби корфармо пардохт карда мешавад. яъне кор вақте ки шуморо қабул кардан, ба ҷои хоб таъмин мекунанд, пули патента ҳармоҳашам месупоранд ва инчунин болои и боз музди маоши хуб метиҳанд. намояндагии Вазорати меҳнат гуфтааст ки ҳоло ба ширкати мазкур 20 битонрези бом ва 20 коргари умумӣ лозим мебошад. битонрез бояд зиёда аз 2 сол таҷрибаи корӣ дошта бошад. барои коргарони умумӣ собиқаи корӣ муҳим набудааст. касое ки хоҳишманд дар ин ширкат барои кор мебошанд, метавонанд ба намояндагии Вазорати меҳнат дар ана ҳамон Федератсияи Русия рафта муроҷиат кунанд ва номнавис ки мекунанд кардан баъдан шуморо ба кор равона мекунанд. ин баъд як информатсия барои кор дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон. акнун комментария ҳоро мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафаре ки границаи Қазоқистон мехоҳем бигзарен, рақамҳошон мебарояд зангшон бизанед, шуморо мебиёянд аз дари хонатон мегиранд, ба даста мебаранд, аз граница мегзаронандтон. ваҳдат нависонда. ассалому алайкум акаи Сорумон. як бародар аз Россия омад, дар мигратсиони картаж работа карда, лекин патент карда натонист. 3 моҳ истод, ҳоло он ки 1 моҳ вақт дошт, ба Тоҷикистон рафт. омаданашда ягон монеагӣ намешида бошад. сабаби патент накарданаш мисол дар чия? ира метавонисти бинависонӣ. ва барои аз Россия баромаду бо обратно ворид шиданаш бародар, барои дилпир будани худаш як бор меравад ҷои шуғли аҳолӣ дар ана ҳамон бино, ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳастад. ҳамонҷо дар тамоми линияҳоша як бор проверка мекунад ва ҷавоби аниқи дурустша барои ӯ мегӯянд ки ҳозир рафта метавонад ё ин ки не. ваҳобов нависонда. салому алайкум бародар. чӣ хел номона бинем, дар реестр ҳаста ё не? илтимос ҳамя ташкил мекардӣ диданша. ҳозираш дар нестае, аммо спискае ки мисол тафтиш карда мешавад. агар ки спискаро мо дастрас бикунем, баъд видео мекунем, барои шумо мегӯем. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум акаи Сорумон. ман гражданин, прописка надорам ва яъне учёт намондагиам. ман 29 сола метавонам Тоҷикистон равам. ягон роҳаш ҳаста яка? пешакӣ раҳмат. агар ки загранпаспорти российскиам дошта бошем, метавонем ки биёем, аз Россия баромада метавонем. як нафари дигар нависонда. салому алайкум ака. авфи депортатсия маълум нест, яъне амнистия. дар бораи авфи муҳоҷирон не, ҳозирашда ягон информатсия нест. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Сорумон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагиае? пуршидаи нақша. бале, тақрибан 2 ҳафта мешавад ки ба анҷом расидагиае, нақша 100% шудагиае. сафар нависондае. салому алайкум бародари азиз. шаҳрванди Тоҷикистон ба Хитой сафар кунад, виза мегирад ё ин ки не? бале, сафар кардан ба Хитой барои шаҳрвандои тоҷик ба виза мебошад. салимзода нависондае. салому алайкум ака. моли майда дохили Тоҷикистон кунем, растамошка мешавад?
чиро дар назар дорем мисол шумо барои ворид кардан? Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, ҳамин рестр ҳозирам ҳаст ё ки не? Чорни спискара мегӯ. Бале, дар ҳолати ягон қонуншиканӣ кардан, дар ҳолати штраф доштан ном дар чорни списка меғалтад. Ҳозира ҳаст як чиз. Набиҷонов нависондае. Депорти Россия кай кушода мешавад? Дар бораи авфи муҳоҷирон ягон информатсия нест бародар азиз. Як нафари дигар нависондае ака ассалому алайкум. Сози ака, таксияи Қазоқистон ба Питера ҳастсай? Хеле надорем мақсад ягон одама тавсиятон дода наметонем, аммо одамое ки мо рақамошона мемонем, шояд метонем ба мо занг бизанед, ягон шинос дошта бошанд ё ки мумкин ягон хеле роҳ нишонтон метиҳанд, баъдан шумо истифода мебаред аз ҳамин чиз. Бародарони азиз ва гироми қадр, видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Саволо бошад дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.